Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали Бобоҷон авачо ва канали Бобоҷон шоу. Баъдои ман ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. Дидем ки бозӣ чӣ хел гузашт шерои нар. Мошиноро ба ҳама супордем соҳ саломат. Ҳама мошино хича қабул кард. Конвертои пулиро ҳам қабул кардем. Шерои нар ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. Дар ин муддати 2 рӯз ё ки чанд қабилет рафтагӣ, яъне чипта рафтагӣ. WhatsApp зубирман мо я меброем боно буд меша то хел намемонмуш. Ам я борбурмас худо амиш я сразу скриншот шкин шерои нар бигирен номерои WhatsApp Сбербанк мора билета гирифтан бигир. Иншалло шерои нар ҳами хел дастгир кеси ҳам хел дастгир кадан бигирен. Ё 3 рӯз пас ё 4 рӯз пас рӯзи ҳами бозиро аниқ мекунем. Ё 4 пас дери 5 рӯз пас кунем. Дери 5 рӯз пас агар шумо бародари ман ҳами бозиро 10 рӯз рон нада агар 10 рӯз рон нада агар ҳами буд кунен мумкин дар ҳамун финалаш ку шерои нар. Бо ягон чизи я добавитон кунем. Худо нигаҳбони ҳаматон, худо наҳиятот кунем. Дар понои Аллоҳ бошед.